ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Президенти UFC Дана Вайт гуфт ки чемпиони вазни вазнин Фрэнсис Нгану баъди муҳориба зидди Сирил Ган метавонад ки UFC-ро тарк кунад. Чемпиони мо дар вазни вазнин мехоҳад ки шартномаашро бекор кунад. Ман чӣ гуфта метавонам? Ин гуна корҳо рух медиҳанд. баъзе вақто бо одамо ба як хулоса омада намешавад. ҷангвар бояд одамони дар гирду атроф будаи худро ва одамоне ки корҳои ӯро пеш мебаранд хуб интихоб кунад. фикр мекунем ки айни замон ӯ бо одамони нохуб кор карда истодааст. медонем чӣ? агар бо мо мондан хоҳӣ, мо барои ин чиз шод мешавем. аммо агар ин корро кардан нахоҳӣ, пас ягон проблема нест. ҳозир қисмҳои шартномаи ӯро намедонам, аммо агар хато накунам, агар ки ӯ ғолиб шава, пас ӯ боз якчанд муддати дигар дар UFC мемонад ва шояд ки як муҳорибаи дигар гузаронад, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки Фрэнсис Нгану муҳорибаи навбатии худро рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 зидди довталаб Сирил Ган мегузаронад ва аз рӯи суханҳои Дана Вайт Нгану аз UFC рафтанист. ва дӯстон, агар ки шикаст хӯрад, пас ӯ ҳақ дорад ки дарҳол аз UFC равад, аммо агар ки ғолиб шава, пас бояд ки як муҳорибаи дигар гузаронад. ҳамчунин ногуфта намонад ки 2 соли охир байни ташкилоти UFC ва Фрэнсис Нгану муносибати на он қадар хуб аст ва маълум аст ки аз ҳамин сабаб Нгану аз UFC рафтан мехоҳад. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера хоҳиши бо Конор Макгрегор ҷангидан дорад. биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. мехоҳам ки моҳи май бо ӯ муҳориба гузаронам. ин варианти хуб аст. Конор оиди ма гап заданро идома дода истодааст. чанд рӯз пеш ӯ дар Твиттер Ирландия зидди Бразилия 2 навишт ва на танҳо ӯ, балки ман ва тамоми ҷаҳон ин муҳорибаро дидан мехоҳанд. барои ҳамин биёед ин муҳорибаро ташкил кунем. ман Конорро моҳи май интизорам. муҳорибаи мо метавонад ки дар вазни миёна ё дар вазни сабук гузарад. бо камарбанди ман ё бе камарбанд. танҳо розигии худро де ва ман тайёр мешавам, гуфтааст Оливера. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Оливера аз пушти Ҷейсон Гейҷ назар карда истодааст ва ин кори хуб нест. Гейҷ яке аз ҷангаварони хеле сахт ва хатарнок аст ва номаълум ки дар муҳорибаи онҳо чӣ гап мешавад. аммо чӣ хеле ки мебинем Оливера боварӣ дорад ки Гейҷро шикаст медиҳад. барои ҳамин оиди муҳориба зидди Конор Макгрегор гап зада истодааст ва боз ғолиби муҳорибаи Махачев ва Дариуш аст. дӯстон, худи шумо муҳорибаи Оливера ва Конорро дидан мехостен ё ин ки Оливера зидди ғолиби муҳорибаи Махачев ва Дариуш? агар ба шарте ки Оливера Гейҷро шикаст додатонад, метавонед фикротонро дар комментария нависен. шаби гузашта рейтинги UFC нав шуд ва Билол Муҳаммад дар рейтинги вазни нимёна аз ҷои 10 ба ҷои 5 баромад ва гуфт ки бо Камару Усман, Колби Ковингтон ё ин ки Ҳамза Чимаев ҷангидан мехоҳад. ҳамчунин президенти UFC гуфт ки Нил Магни низ бо Ҳамза Чимаев ҷангидан мехоҳад. худи Ҳамзат боша баъди шунидани ин хабарҳо дар саҳифаи Твиттер худ ба UFC, ба Билол Муҳаммад ва ба Нил Магни муроҷиат карда чунин навишт: ба ман ҳардуи онҳоро дар як бегоҳ диҳен. иҷозат диҳен ки ман ягон касро ба қатл расонам. Дана Вайт, Шон Шелби, UFC рафтем, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем акнун хоҳишмандон барои муҳориба зидди Ҳамза Чимаев рӯз аз рӯз зиёд шуда истодаанд. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Дана Вайт гуфта буд ки ягон кас бо ӯ ҷангидан намехоҳад. акнун хоҳишмандон зиёд шуданд ва мебинем ки рақиби навбатии Ҳамзат кӣ мешавад. шаби гузашта президенти ташкилоти AMC Fight Night Камил Гаджиев оиди супер муҳориба дар вазни миёна байни ду чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов ва чемпиони AMC Fight Night дар вазни миёна Владимир Миниев фикроша баён кард. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта чунин навишт: бо Владимир Миниев дар мавзӯи муҳорибаи Шлименко ва Исмаилов ин тобистонӣ суҳбат кардем. муҳориба калон аст ва бисёри чизҳоро дар карьераи онҳо аниқ хоҳад кард. хеле хуб мешуд агар ки муҳориба байни ғолиби онҳо ва чемпиони мо Владимир Миниевро ташкил кунем. аммо як чизе ҳаст ки оиди ӯ кам гап мезананд. аниқтараш як кас ва ин Фаридун Одилов аст. чунки Шлименко маҳз бо ӯ барои камарбанди Eagle FC моҳи март муҳориба мегузаронад. дар ҳоли ғолиб шудани Фаридун аз ҳама сценария дуруст ин муҳорибаи Миниев ва Одилов мешавад
муҳориба барои ду камарбанд дар турнири якҷоя барои ёдбуди Абдулманам Нурмагомедов навиштааст Гаджиев. Ва дӯстон, дар поёни суханҳои Камил Гаджиев чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов чунин навишт: Камил Гаджиев, ниҳоятан ба мақсад расидам, вагарна аллакай камарбанди маро тақсим карда истоданд, навиштааст чемпион. Дӯстон, вақтҳои охир бисёр савол пайдо шуда истодааст, ки дар ММА Русия ва СНГ ки беҳтарин ҷангори вазни миёна аст ва фикр мекунем, ки агар Фаридун Шилименкоро шикаст диҳад, пас муҳорибаи ӯ зидди Миниев беҳтарин ҷангори вазни миёнаи СНГ-ро аниқ мекунад. шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канал обуна шавен то бозидид хонобуду сарбаланд бошен.